Ассалому алейкум бардаро подписчикои канали Главни Мошмо ва канали Топ Мошно 01. Ҳама каса созен хубе бардаро масадка хела шуда буд навор напартодем. Нерӯз 18 феврал ай бардаро навор мепартодем бо диққат тамошо кунем мошинои нархҳои дастаст ва арзонанда партодагим успетне харидорӣ кунем. Пешаки ҳаматона бардаро ба фарраси моҳи шарифи Рамазон ҳаматона табрик гуфта тансияти умри дароз бигзорак нагуфти гапо ай кадоми мухаффагӣ ягон бахшиш ягон чӣ боша узр ай ҳаматон хонем бардаро ягон кас агар баланд зада бошем ягон кас мора мақсад гапи баланд зада боша ҳама гуфти гапо якдигара мебахшем дар ин моҳи шарифи Рамазон дар ин моҳи муборак бардаро масадқа шумо чӣ кор мекунед додарак кунам дастгирӣ мекунед лайкҳоро мезанед кадоми дар чӣ намуди мошин мақбул ай бизатина дар комментария бинависед. Худо хоҳад ай ҳафтаи меомад дигар режими кора сахт меқапем рӯзои шанбе якшанбе мошинои нархҳои дастаст мо ҷои кор даем бардаро кадоми мошинои фурӯшӣ дора рақамҳои WhatsApp 556 320 зери навор дар кадоме дорем мақсад алоқа даброем бардаро ҷона мақсад точкара мегем биёем ройгон бепул сёмка мекунем мепартем бахшида ба моҳи шарифи Рамазон бардаро ки зиёда ай се канал Топ Мошно ва Топ Мошно 01 ва Instagram ва TikTok ҳаматон дар сарбаландӣ хонаободӣ хонем бардаро рафтем навора то офира тамошо мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. Марҳамат мардуми YouTube, салому алейкум. Ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошем. Марҳамат мошинчаи навбатӣ Mercedes C-класс 203 кузов бардаро. Mercedes компрессор яъне бардаро мотори D-сечка дора, мотор коробка, ҳамаш мошин зураи хубиш дача ки мошин корейский бардаро. Баковоё қад меша 1 соли ровно уҷа 4 баллони пачка. Дига чид мефура, ҳеч дига дар кор нест мошинча тайёра. Мотори сечка мотор дора, оз бо ҳамаша нишонтон метавонам. Марҳамат ҳолати танаш шакр аст ка талаб нест бардаро. Десен марҳамат ҳолати қафош. Как бардаро қафо ино задай тозай ба дили пир қати устотон бе барки мо хумон дидагем бардаро дем ба мо пачка. Дарои қафо электропакет тана чихолакои топ тоза ҳамаш ягон кандаги дайдагем чихолакои зур бардаро паталокш тоза без ключевой доступ 4 дарс электросикаменко ҳарди тараф бардаро лифтай ана рулшам лифтай поён боло меша бад бардаро зуриш дачае ки ба кавоёш қад меша дидем бардаро мақсад хе кнопкара бо мечиқе хе қад меша ҳуй мешава ана чида де тарафа мутиро дора коробкаш боша автоматай хулас ана климат контрол ESP рам дора оз як ҳолати мотор шамнем бё капочак шо ака капочак шо Марҳамат як ҳолати мотор шамдем рақамҳои акаро хида зер наводамонем нақш шамонем бардаро хайдоро бошен алоқа даброем дидесем бардаро мотори D-сечка мотор дора мақсад компрессор ҳолат фартуки пеш нозада пломбоз стойкои ланжерон ҳамаш ҷош да нарс боша бардаро 59 000 сомон боз муомила мешава рақамҳои ака зер навода занзе алоқа даброем лайкҳо ва дастгирро обязательно фаромӯш накунед. Дига салому алейкум мардуми YouTube, ама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Марҳамат мошинчаи навбатӣ Mercedes C-класс 204 кузов яъне сечкои нав мошин гарени тозаи бардаро сборка Европа дискачои восен гарени хушру фарол лупадо робот бардаро бампери қафо датчик партонка ҳама чиш кор мекунам мошини зиндаи бардаро вихлоп дора бардаро бо хубиш дачае ки ҳар чори катализатораш дошта 4 баллон пачка. Марҳамат як гирди чарх мезанем бардаро лайкҳоро бизанем подписат сара фаромӯш накунед. Марҳамат ҳолати тараф аз як ҳолати багаж мебинед ду гӯштела бампери пеш қафо партроника дорад. Марҳамат отсекои қафош бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати багаж кузов гарени тозаи хеле ба дили пир қати устотон омада харидорӣ кунем бардаро рақамҳоро мемонам зер навода занг занед дар тамос бироем. Марҳамат дарои қафо электропакет салон мебесалон салон шеден чӣ хушро кожни салон салон зинда бардаро паталокш тоза без ключевой доступ 4 дар электросикаменко лифт мақсад даша ҳуй мекунем лифт худш мақсад ана рулш поён боло меша мошин сборка Европа тоза ду тарафа мултирул бардаро вихл сидапо ҷостик мақсад нахе меҷиқем бо монитор медроя бардаро абагрев сидени дошта бардаро дуғзони климат контрол бо чӣ дора ҷостик дора коробкаш боша автомат депилус ҳоз як ҳолати мотор ша мебинем полико евакорико хушру ё капо чаварду Марҳамат як ҳолати мотор объем мотор 3.6 цилиндра бардаро ҳолати фартуки пеш чашко нозада стойко ҳама ҷош дай бардаро пломбора десен ҳама заводской ҷош да хулас нарх боша нархи дастрас мақсад нархи меоне кам тарак муомила мешавад тамом бардаро
89000 сомон. Боз камакак муомила меша, бисёри бод муомила намеша. Рақамҳои яка зер намуда занзан алоқа дабрен. Мақсад нархи дастрас, нархи реальне кадом юспед кад ош шава. Видеоро нагзанда бо диққат тамошо мекунем. бардор рафтем. Мардум YouTube боз як Opel Astra G хетчбек соз 2002 мотор инжектор. Мошин гарени тоза. Видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунем. нархаш нархи дастасе. фақат шумо чикунед лайкро мезанем, аромад як гирду чарх мезанем. хайрдоро бошен смел алоқа даброн ки хели рекки мегалтай хели Astra G бардаро. Тим более 6000 камтар бо поёнтар. Атсекора дидесен бардоре бо ду балон дига пачка катида. Қафош нозада. Танаш шакраска талаб нест. Ина ҳолати салон. Кожни салон, потолок тоза. Ду дар пеш бо электропакет. Коробка боша механик, кондиционердор. Да голад мотор шамибне. Машина каси хан тоза. Бё капочак шо. Капочак шо. Хулас хайдоро бошин алоқа даброн атсекой пеш мотор шумо тен кафо роҳат не. Атсека десен чиқи тоза. Стико ҳама ҷош дар бардаро. Стойкои ланҷоно, аромат голад мотор, мотор 1.6 инжектор. Наш боша бардаро 59000 сом. Камакак боз муомила ша. Рақамҳои яка зер навор доимро занзан алоқа даброн. Лайква дастгоҳ обязательно фаромӯш накунед. Марҳамат бардаро бачаҳо Astra G караван хоҳиш кардан марҳамат. Дискачои соткаи заводскои бардаро марҳамат ягидон капотики шодаи бардаро марҳамат ҳолати тараф танаша краска талаб нест. 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи бардаро марҳамат ҳолати қафош. Бё ака бахшия тараф мести ака. Хай краска талаб нест. Се болта так пагош кафидаги пусидаги надора. Ё ики даша. Хулас дари қафо ручной. марҳамат ҳолати салон, потолокш бад нест. Мошин танаша краска талаб нест. Бардаро ду дар пеш электрорегировка бакавой. Коробкаш боша механик. Кондиционердор бё капоча ой кака. марҳамат ҳолати фартук, марҳамат чашко, марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада, чашко кафидаги варид нест. Стойкои ланҷрон. Хулас нас боша бардаро 57000 сомон боз муомила мешава. Рақаму тавгака 977 76 46 марҳамат рақаму зер нода занзан алоқ. Хоз як Mercedes чай навбати мотори D сечка қати Mercedes компрессор бардаро. 207 кузов бардаро мотори компрессори нест, мотори D сечкаги қатияй. Хулас бардаро ҳам нархи дастраса хайдоро бошен алоқа дорам. Мошин гарени тоза датчикои партоника пеш, қафо комплектация элеганс, коробкаш автомат D+, ҳуҷҷат танировка утил ҳама чӣ дора. марҳамат ҳолати баълнош. як гирдиш чарх мезанем бардаро. марҳамат ҳолати тараф. марҳамат ҳолати қафош, як ҳолати салоншам багаж мебинем бардаро. марҳамат атсекои қафош нозадаи бардаро. Стойка кузов, ака масъалаи мотор, коробка, хадаҳои ҳамаш ба дилпирӣ гарантияш қати мега биёен ба дили қабул кунам. марҳамат дари қафои мебел салон, электропакет салон шаден чиқи хушоқолакои хушру, потолокш тоза, безключовой доступ, 4 дар электро, ана скамейку ҳарди тараф лифтай, автопилотай бардаро. Чиқолакои рули хушру, ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат бардаро, климат контролдор, монитори Android, монитори Android JBL дора ба грифсидени. Мошин хубиш дачаи бардаро ки бензини холия. Бё ака капочак шо. марҳамат як ҳолати моторшон не, мотори D сечка дора, харидои D сечка доршон зура бардаро. марҳамат ҳолати фартуки пеш назада, стойкои ланҷроно ҷошта, аби мотор D сечка. нарш боша бардаро 60000 сомон боз муомила мешава. Рақамҳои 130 70 90 занзан дар тамозони лайква дастгоҳ обязательно фаромӯш накунед. марҳамат бардаро боз як Opel Zafira B нархи дастрас. Zafira A ёк Zafira B бардаро нархи дастрас кадом юспед кад ошава мотори тимболи як гашти қаврғагӣ қати. бисёри мардум хоҳиш мекардан. марҳамат бардаро марҳамат ҳолати тараф. як ҳолат танашонед танашша краска талаб нест. ҳуҷҷатош мақсад ямои дига мондагиам хеле мондагия бардаро. марҳамат ҳолати тараф. ҳолати қафош хай мошин бернаш кор надора. тайёра краска талаб нест. кузовшам бад нест бардаро. хушру дарои қафо ручной. марҳамат ҳолати салон, потолокш тоза. ду дари пеш электрорегировка бакои ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат, монитори Android бардаро. бё капочак шока. марҳамат ҳолати тараф шама бинем ози як ҳолати моторша бардаро десе мотори як гашти қаврғагӣ.
ҳолати фартуки пеш нозада бардоро хто медоне ки оз бозорда нархи наво гарени қимата ҳамира 75-80 таи нарх гуфтесан лекин нархи дастаса 69000 сомон боз муомила мешавад кадом юспед кад ош шава рақамута бугака 905 14 марама рақаму зери наводай занг зани алоқа даброин лайкова дастгиро обязательно бардоро фаромӯш насузен. Марамат бардаро боз як Мерседес сечкачаи навбатӣ нарх мақсад қиматам боша беҳиматай зато мошинчаи зурай пеши бозор 1 соли ровна ҳуҷҷат 1 соли ровна танировка соли 2098 сол бардаро мошин сидқан тозаи бардаро марамат ҳолати пеш тана шак раска талаб нест 4 дискачои 210 задага балнакош нав бо бакавои 210 гарени хушрӯ тана шак раска талаб нест бардаро марамат ҳолати тара ден чиқи хушрӯакай мошин марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша багаж мебинем бардаро марамат атсекои қафош нозада бардаро чашко кафидагӣ варид надора камега ба дили пир атсекоша ден чиқи тозай ба дили пир биён устодон қайд харидорӣ кинем бардаро чашош ки шуда намеша варид надора умуман варид нест мега масъалаи кузов зурай вахшака тараф меси яка марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем марамат ҳолати салон ден салонш зарди хушрӯ мебел салон электропакет чихолакои хушрӯ потолокш тоза скаменко ҳарди тараф лифт бардаро гарен тоза она круиз контрол газ евро 4 14 электро регировка бакавои қачавак дар обогрев сидени асер климат контрол шток прибоша бинед чихи хушрӯ мошина ка умуман кор расход ягон чи надо тайёра мегири ҳай метуни фақат бия капоча кишоака хулас марамат як ҳолати фартуки пешам назада ана пластмассои радноӣ ҳамаш ҷӯшта марамат ҳолати чашко кавидаги нест абиё мотор тимболи D3 простояй бардаро мотор коробка хадавои кузов ягон камбудӣ нада мошин тапа тайёрай номерош падарка нарх боша бардаро 99000 сомон боз муомила мешава рақаму табугака 30 70 80 90 марама рақаму зер наводай занг зани алоқа даброин лайкова дастгиро обязательно фаромӯш насузен марамат мардуми ютуб мардуми ғариб ама каса созен хубен зиндау сарбаланд бошен марамат дар меҳмонӣ мо қадра Lexus RX мордои заводскои хидш бардаро соли 2013 хулас мошин 1 соли ровна танировка 1 соли ровна ҳуҷҷат ҳама чиш кардагӣ тайёр бардаро 4 баллони пачка 2013 сборка Америкаи бардаро марамат ҳолати тараф тана шак раска талаб нест мошин ягон камбудӣ ягон кор надора бампери қафо датчик партроникадор марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем дар қафо электропакет марамат ҳолати салон ден чихи тоза хушрӯ потолокш тоза хулас 4 электро блокировка дар памят сидени бардаро слипои зона даро бакавои ду тарафа мултирол рул лифт коробкаш боша автомат ана обогрев сидени абдув сидени бардаро климат контрол старсто бардаро рули солои нав мошин солои навай бардаро хулас ози мошин заводид кор кадеса 114000 гаштаги бардаро сборка Америка ака бё капоча кишо хулас як ҳолати моторша мебинем бардаро мошин бо хубиш дачаки дуведе 4веде нест ҳуя акай суйко хулас хайдоро бошен алоқа даброи нархи дастрасай бардаро варианти алиш нест пули нақ абиё мотор 7.6 цилиндра бардаро мошин заводид хушрӯ кор кадеса фуки мошин нозадай нарх боша бардаро 187000 сомон боз муомила мешава рақамои ака зери наводай занг алоқа даброин лайкова дастгиро обязательно фаромӯш накунед марамат бардаро боз як Camry D навбатӣ сборка японка бардаро нархи дастрасай кадом юспед кад ош шава 1 соли ровна ҳуҷҷат утилизатсиямаш кардагӣ тайёр бардаро номеро падарка марамат як гирдочақ мена тана шак раска талаб нест стили XL комплектация дик нестай бардаро гарени тозаай марамат як ҳолати тараф шамидем ҳолати салонша бардаро дар қафо мебел салон электропакет марамат ҳолати салон мошин нархи дастрасай бардаро бесключевой доступ 4 электро неки рули эскаги задаган коробка автомат климат контрол монитор калон бардаро уйки капоча соз 2000 чандай 2008 солай бардаро мотор 2.4 марамат ҳолати фартуки пеш нозада ха японко чон тоза меён ба хотир харид чон соза наш боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава рақаму табугака 987
91 ها 39 99 39 99 барабар рақаму зер 19 занзан алоқа дорем.